Салом алейкум, бародарои азиз. Молбузур ҳамаи намуди моло ҳаст. Мо аз тарафи боло нишон медиҳем. Нашоти нархи наво меҳед маслиҳат мекунем. Ина савдо кардасиян, ина рафтем. О, розӣ шуд. Ден розӣ шуд. Ай тараф гӯспанд, молои майда. Гирифт бурд. Нами гова чанд гуфтеста бошанд, а? Айра. Ин аввал на харидам бурдам на. Диди? Савдо кард. Ана иша бини, ишам зур да. Не. Мастай чи вала.